субҳи имрӯз дар деҳаи баландкӯҳи ворух ба муносибати гусели гурӯҳи нахустини ҷавонони ватандӯсту шуҷоатманди диёр ки ихтиёран бо амри дилу виҷдон азми хизмати модар ватан кардаанд ҷамъомадӣ бо тантана баргузор гардида онҳо ба хизмати ҳарбӣ гуселонида шуданд. ҳамин зайл дар натиҷаи роҳандозии дурусту муассири корҳои фаҳмондадиҳӣ ва мафкуравӣ аз ҷониби гурӯҳҳои таблиғотию ташвиқотии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва фаъолон дар рӯзи нахустини маъракаи баҳории даъвати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар ҷамоати диҳотӣ ворух нақшаи пешбинишуда саривақту комилан таъмин гардид. аз ҳама чизи муқаддасот беҳтарин неъмат ин сулҳу субот ва оромии ҷомеа аст. ҷавонмардони мо корномаҳои гузаштагони худро ба монанди Спитамин, Теймурмалик ва Деваштич намунаи ибрат дониста барои дифои марзу бум ва сарзамини аҷдодӣ ҷонфидоӣ мекунанд. онҳо ба боварии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сазоворанд. бубинед ки имрӯз дар саросари кишвар дар маъракаи сафарбаркунӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳазорон нафар ҷавонон ихтиёрӣ ба хизмати ҳарбӣ мераванд. инҳо намунаи ибрати насли наврас ҳастанд. мисоли равшан ин нақшаи барзиёд иҷро намудан дар ҷамоати деҳоти ворух ва чоркӯи шаҳри Исфара ҳастанд. ҳазорон нафар ҷавонмардони ворух аз кишвари хориҷ ба ватан омада барои хизмат кардан изҳори омодагӣ намуданд. мо нафарони дигари онҳоро ба мавсими даъвати оянда гузоштем ва ҳамчунин илова бояд кард ки тамоми мардуми ворух худро сарбозони сарсупурдаи пешвои миллат медонанд ва ҳамеша барои дифои марзу бум омода ҳастанд. раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода бо баробари изҳори сипос ва таманниёти нек ба навазкарон хизмат ба ватан модарро рисолати фарзандӣ ва қарзи шаҳрвандӣ арзёбӣ кард ва аз таваҷҷӯҳи роҳбарияти мамлакат бобати муҳайё намудани шароитҳои хуби хизмати ҳарбӣ ва зисти сарбозону афсарон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ёдовар шуд. имрӯз хеле хурсандам ки фарзандамро барои хизмати ватан омода намудам. медонед вақте ки доираи ҳифзи марзу бум сухан мерафт, фарзандам бо сари баланд мегуфт ки ман хизмат мекунам ва чун сухани ӯро мешундам ман гул мешукуфтам, хурсанд мешудам ки ман чунин фарзандро тарбия намудам ва бо як ҳисси баланд имрӯз ҳамроҳи фарзандам барои гусел намудан омадам. мо ҳама зану мард, пиру барно лашкари ҷонфидои ин ватан, ин сарвари олимақоми он ҳастем. мо паси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш Эмомалӣ Раҳмон муттаҳид ҳастем ва ҳамавақт баҳри ҳимояи марзу буми ватани аҷдодӣ хизмат мекунем. сарбозӣ ба тозагӣ аз хизмати ҳарбӣ баргашта Акрамбои Абдусамад баромад намуда аз ҷумла изҳор дошт ки ҷавонон набояд аз хизмати ҳарбӣ саркашӣ кунанд, зеро аскарӣ ба ҷуз адои қарзи шаҳрвандӣ будан мактаби хуби ҷавонмардиву садоқат ва омодагӣ ба зиндагии мустақилонаву расидан ба қадри падару модар, додару хоҳар ва насими форами зодгоҳ аст. собиқадори меҳнат Валиҷон Аминҷонов, модари даъватшаванда Раҳима Болтаева, даъватшаванда Ҳасан Тухтамишев, падари даъватшаванда Раҳмон Турсунов ва дигарон бо баробари изҳори сипос ва таманниёти нек ба навазкарон хизмат ба ватан модарро рисолати фарзандӣ ва қарзи шаҳрвандӣ арзёбӣ карданд ва зикр доштанд ки мардуми Тоҷикистон дар симои қувваҳои мусаллаҳ ҳомиёну муҳофизони боэътимоди худро мебинанд ва дилпурона бо роҳи бунёдкориву созандагӣ пеш мераванд. дар назди худам мақсад гузоштам ки чун фарзанди диловаи ватан ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дохил шуда сарҳади ватанамро муҳофизат намоям. хушбахтона имрӯз ба орзуи худ расидам ва дар қатори дигар мардони ватан ба хизмати ҳарбӣ меравам. ба ҷавонони дигар муроҷиат карда мегӯям дӯст доштани ватан на ба забон балки ба ҳамаи виҷдон бояд бошад. ҷавонони ворухзамин ҳисси баланди ватандӯстӣ доранд ва ин аст ки онҳо ба ҳамаи дил ба хизмати ватан мераванд.
این روحیه رو با ما والدانمون تربیت دادن. ما با آنها احسان میگوییم و با آنها افتخار داریم. لازم باید من به قیمت جان خودم وطنم رو محافظت مینمایم و این را شرفی بزرگ می‌حسابم. ما از خرد تا بزرگ لشکران سرسپرده پیشوای ملت هستیم. تاجیکستان به پیش. ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ омадани ҷавонони деҳа падидаи сурурбахш буда шаҳодати он аст ки ҷавонони мо баҳри ҳимояи марзу бумии аҷдодии хеш таҳкиму сулҳу осоиштагӣ ва дастгирии сиёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат ҳаматарафа омодаанд. ман даъватшаванда сайфи фазанбой чунин мешуморам ки ҳар нафари худогоҳу ватандӯст ифтихори миллӣ дошта шахси бонангу номус бояд ба ватан хизмат намоянд, барои ҳифзи марзу буми ӯ содиқона тайёр бошанд. аз ин рӯ мо ҷавонони далеру суҷои ворух дар иҷрои рисолати пуршарифи ватандорӣ омода буда ба сафи қувваҳои мусаллаҳ сафарбар мегардем. ҳифзи сулҳ, субот ва тинҷую оромӣ ва бобарҷо нигоҳ доштани истиқлолият вазифаи мо ҷавонон аст. аз ин хотир мо далерони суҷои ворух омада хизмат ба ватан модар ва ҳимояи марзу буми аҷдодии худ мебошем. имрӯз аз он ифтихор дорам ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил мегарам ва бо ватани худ хизмат намуда ҳамчун як ҷавони далеру суҷои ин ватан мебошам. моро воқеаҳои охирӣ рухдода истода дучанд водор мекунад ки беш аз беш ватанамонро дӯст дошта бошем. ман даъватшаванда болтаев қаҳрамон маъракаи даъват ба сафи артиши миллӣ дар деҳоти ворух ба маъракаи нангу номус табдил ёфтааст. дар чанд соли охир ҷавонони ворух бо хоҳиши худ омодии хизмати ҳарбӣ мешаванд. хусусан баъди ҳодисаҳои нохуши марзии охир сафи чунин ҷавонон зиёд шуда истодааст. ҳангоми суҳбат ҷавононе ки муҳлати хизматашон ба охир расидааст ба деҳа баргашта доир ба шароити хуби ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ гуфта мегузаранд. мо ҷавонон бояд аз ин мактаби мардонагӣ гузашта тавонем марзу буми ватанро ҳимоя намоем. тоҷикистон ба пеш. дар фарҷом ширкатдорони чорабинӣ модарони даъватшудагон ҳамчун рамзи меҳрпайвандӣ бо пайгирӣ аз анъанаҳои дерин ба аскарбачагони оянда луқмаи нон газониданд то шаҳрписаронашон хидмати модарватанро сарбаландона ба ҷо оварда сиҳатманду сарбаланд ба зодгоҳашон баргарданд. муъиссафедони барнодил ба наваскарон роҳи сафед хостанд. дар адои рисолати ҷавонмардиашон бурдбориву муваффақият таманно намуданд. барномаи рангини фарҳангӣ ба чорабинӣ ҳусни тоза зам намуд.